салом мегӯем ба шумо мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост нашри навбатии барномаи Алифбои Роҳ. Бинандагони гиромӣ, ин навбат низ дар барнома ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар рақобат мекунанд. Табиист ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаи моро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. хуб биёед сараввал бо ҳар ду даста шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шартҳои барнома. Марҳамат шумо? Ман Ашуру Саҷод, сардори дастаи ронанда. Бениҳоят хуб, номи дастаи аввал ронанда будааст. Марҳамат шумо? Ман Комилзода Ҳумайро. Хуб шумо? Ман Фархудинова Сумайя. Ман Тағоев Абдулло. Офарин бачаҳо. Бинандагони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем, номи даста ронанда ва мегузарем ба дастаи дигар. Марҳамат шумо? Ман Синозода Беназир, сардори дастаи пиёдагард. Офарин, марҳамат шумо? Ман Саидзода Довуд. Ман Ғафурова Оиша. Ман Саидов Исроил. бениҳоят хуб. Дӯстони азиз, аллакай мо бо ҳар ду даста шинос шудем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. бачаҳо, шумо омода ҳастед то ин ки ман шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? Омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш кунед. тавре ки дида истодаед, дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудааст, вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш барои шумо чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчӣ бо самака саҳнаро давр зада қисмҳои аломатҳои роҳро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? бале. хуб, аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. аз дастаи ронанда марҳамат як нафар ба назди самакат равед. дигари иштирокчиён шумо марҳамат ба назди тахтача равед. хуб, омода мешавем ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. омода ҳастед? 1, 2, 3 рафтем. хуб, дастаи ронанда аллакай ба иҷрои шарти аввали барнома шурӯъ карданд. хуб, آفرین. دخترها زودتر باشد، وقت رفته ایستاده است. آفرین. بینندگان عزیز، شرط اولی برنامه رو از دستای راننده سجاد در مدت 1 دقیقه و 49 ثانیه به انجام رسانید. آفرین سجاد، مرحمت گذاشته در جای خود چینید. خب بید رفتن ببینیم که دیگر اشتراکچیان از اون پوره ها کدام علامت‌های راه رو حاصل کردن. کنی دستای راننده به ما شرح دید که شما کدام علامت‌های راه رو حاصل کرده؟ ما در اینجا 2 علامت حاصل کردیم. علامت یکم علامت دوچرخه میباشد. در کجایی که این علامت گذاشته شده است ما میتونیم در اونجا دوچرخه رو آفرین. خب علامت
кадом аломат аст? аломати дуюм аломати роҳи пиёдагард аст. вақте мо аз роҳ гузаштанӣ мешавем бояд ба ин аломат аҳамият диҳем. дар куҷо ин аломат бошад бояд роҳро аз онҷо гузарем. офарин бачаҳо, аз ин маълум мешавад ки шумо бо аломатҳои роҳ шинос ҳастед. марҳамат, гузашта дар ҷойҳои худ чинед. хуб бинандагони азиз, бор дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқаву 49 сония ба анҷом расонинданд ва 2 аломатро ҳосил карданд ва мо дуруст шаҳр доданд. акнун мегузарем ба дастаи пиёдагард. хуб, аз дастаи пиёдагард марҳамат, як нафар ба назди самаккат равед. омода мешавем. дигар иштирокчиён, шумо марҳамат ба назди тахтача равед. хуб, бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. омода ҳастед? 1 2 3 рафтем. бениҳоят хуб. эҳтиёт бошед. хуб бинандагони азиз, тавре ки худи шумо дида истодаед, дастаи пиёдагард шарти аввали барномаро бо як шавқу завқ иҷро карда истоданд. баъд аз ба анҷом расидани шарти аввал ғолиб муайян мегардад. дар ин шарт ман фикр мекунам дастаи пиёдагард нисбати дастаи ронанда чусту чолок аст, вале ба ҳар ҳол баъд аз ба анҷом расидани шарти аввал муайян мегардад. аллакай дастаи пиёдагард як аломатро ҳосил карданд. офарин. хуб, ва қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. офарин бачаҳо. тамошобинони гиромӣ, шарти аввали барномаро аз дастаи пиёдагард Исроил дар муддати 1 дақиқаву 23 сония ба анҷом расонид. офарин Исроил, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. биёед рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. хуб, дастаи пиёдагард, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардаед? мо 2 аломат ҳосил кардем. ҳар ду аломатҳо аломатҳои манъкунанда ҳастанд. аломати якум аломати дучарха аст. дар куҷое ки ин аломат бошад, мо бояд дучарха саворӣ накунем, яъне манъ карда шудааст. аломати дуюм бошад, аломати кӯдакон аст. ин ронандагонро огоҳ мекунад ки мошинро оҳиста ронанд. аз ин роҳ кӯдакон мегузаранд. ин аломат дар назди мактабҳо гузошта мешаванд. офарин бачаҳо, марҳамат, гузашта дар ҷойҳои худ чинед. тамошобинони азиз, шарти аввали барномаро дастаи пиёдагард дар муддати 1 дақиқаву 23 сония ба анҷом расониданд, тавонистанд 2 аломатро ҳосил кунанд ва ба мо дуруст шаҳр диҳанд. бори дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаи моро дастаи ронанда дар муддати 1 дақиқаву 49 сония ва дастаи пиёдагард бошад дар муддати 1 дақиқаву 23 сония ба анҷом расониданд. аз ин роҳ ба дастаи ронанда 4 хол ва ба дастаи пиёдагард бошад 5 хол супорда мешавад. офарин бачаҳо. офарин. бинандагони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. бачаҳо, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 та савол пешниҳод мекунам. ҳар дастае ки хубтару бехато ба саволҳои пешниҳод намудаи ман ҷавоби дуруст мегардонад, соҳиби холҳои зиёд мегардад. омода ҳастед то ин ки ман саволҳоро ба шумо пешниҳод кунам? бале. ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш кунед. ман саволи аввалро мехонам. ҳангоми аз автобус ё троллейбус фаромадан мо бояд кадом қоидаҳоро риоя кунем? хуб, аввалин шуда аз дастаи пиёдагард даст бардоштанд. марҳамат, сардори даста. аввал бояд мо интизор шавем ки одамҳои даруни автобус буда фароянд, баъдан мо ба даруни автобус дароем. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дуюм. дар назди муассисаҳои нигоҳубини кӯдакон кадом аломат бояд гузошта шавад? ин аломат ба
ронандагон мефаҳмонад, ки дар инҷо бояд оҳиста ронанд, ки аз роҳ кӯдакон мегузаранд. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Саволи навбатиро мехонам, бо диққат гӯш кунед. аломатҳои манъкунанда чӣ гуна шакл ва ранг доранд? марҳамат, дастаи пиёдагар. аломатҳои манъкунанда даврашакл ва бо ранги сафед ва бо рахи сурх тасвир ёфтаанд. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. аз ин маълум мешавад ки шумо бо аломатҳои роҳ шинос ҳастед. хуб, саволи чорум. аз куҷо роҳро убур кардан мумкин аст? хуб, навбатро ба дастаи ронанда медиҳем. аз роҳи зеризаминӣ ё ин ки аз роҳи пиёдагард? яъне мо метавонем роҳро аз роҳи зеризаминӣ ё аз роҳи пиёдагард гузарем. офарин, бачаҳо. хуб, саволи навбатӣ. қисми кӯчае ки дар он мошинҳо ҳаракат мекунанд чӣ номида мешавад? навбатро ба дастаи пиёдагард медиҳем. роҳи мошингард меноманд. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. саволи шашум. ҳаракатро дар роҳ кадом воситаҳои техникии идоракунӣ ба танзим медароранд? марҳамат, дастаи ронанда. чароғак ва дигар аломатҳои роҳ. офарин. хуб, саволи ҳафтум. кадом ранги чароғак фармони ба ҳаракат омода шавро нишон медиҳад? навбатро ба дастаи пиёдагард медиҳем. марҳамат, шумо. рангзади чароғак ба мо мегӯяд ки барои ҳаракат омода шавед. офарин. хуб, саволи навбатӣ. масофаи аз лаҳзаи пахш кардани педали тормоз то пурра қатъ шудани гардишро чӣ меноманд? марҳамат, шумо. ин масофаи тормози мошин аст. офарин. хуб, саволи навбатӣ. чӣ тавр метавон фаҳмид ки мошин ба тарафи чап гаштанист ё ба тарафи рост? марҳамат. аз чароғакҳои мошин мо пай мебарем, ки ба тарафи чап мегардем ё ба тарафи рост. яъне мо аз чароғакҳои мошин пай мебарем ки ба самти чап гаштан мехоҳад ё рост. хуб, саволи даҳум, охирин савол аст. аз ин рӯ бо диққат бошед. дар кадом мавқеъ назоратчии ҳаракат аз роҳ гузаштан манъ аст? агар назоратчии роҳ пушт аст ба тарафи мо бошад, ин маълум мешавад ки аз роҳ гузаштан манъ аст. яъне агар назоратчии роҳ пушташ тарафи мо бошад, ин маънои онро дорад ки мо бояд аз роҳ нагузарем. Метавонем? хуб, офарин, бачаҳо. хуб, бинандагони азиз, дар шарти дуюми барнома ҳар ду даста фаъол буданд. ҳар ду даста тавонистанд ҳамагӣ ба 5 саволии ман ҷавоби дуруст гардонанд. аз ин рӯ ба ҳар ду даста 5 холӣ супорида мешавад. офарин ба ҳар ду даста. хуб, бинандагони азиз, расидем ба шарти сеюми барнома. бачаҳо, дар шарти сеюми барнома мо зудҳаракатӣ ва албатта бодиққатии шуморо месанҷем. як нафар аз иштирокчӣ бояд бо дучарха саҳнаро давр зада боз ба ҷои аввалаи худ баргардад. вале бояд бигӯям, ки шумо бояд танҳо аз рӯи аломатҳои роҳе ки дар ин ҷо гузошта шудааст ҳаракат кунед. шарти сеюми барнома ба шумо фаҳмост? бале. ин таркиб бошад. аз дастаи ронанда шурӯъ мекунем. хуб, аз дастаи ронанда марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода шавед ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, чароғак сурх аст. роҳро идома медиҳем. офарин. бинандагони гиромӣ, шарти сеюми барномаро аз дастаи ронанда абдулло дар муддати 30 сония ба анҷом расониданд. офарин ба шумо. марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед ва мегузарем ба дастаи пиёдагард. аз дастаи пиёдагард марҳамат, як нафар ба назди дучарха равед, омода мешавем ва бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, чароғак сурх аст.
роҳро идома медиҳем. хуб, чароғак сабз аст. офарин. тамошобинони азиз, шарти севуми барномаро аз дастаи пиёдагард Довуд дар муддати 23 сония ба анҷом расониданд. офарин Довуд, марҳамат гузошта дар ҷои худ чинед. бори дигар ёдовар мешавем ки шарти севуми барномаро дастаи ронанда дар муддати 30 сония ва дастаи пиёдагард бошад дар муддати 23 сония ба анҷом расониданд. вале мутаассифона ҳарду даста ба як хатогӣ роҳ доданд. аз ин рӯ ба дастаи ронанда 3 хол ва ба дастаи пиёдагард бошад 4 хол супорида мешавад. офарин ба шумо. тамошобинони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, дастаи ронанда соҳиби 12 хол ва дастаи пиёдагард бошад соҳиби 14 хол гардиданд. яъне дар ин барнома ғолибият насиби дастаи пиёдагард шуд. офарин ба дастаи пиёдагард. хуб, дастаи ронанда шуморо афтода нашавед, зеро шумо имкон доред дар шумораҳои минбаъдаи барномаи мо омода иштирок кунед ва ғолиб оед. бинандагони азиз, мақсади барномаи мо шинос намудани хурдтаракон ва шумо бинандагони азиз бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. ин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр, то барномаҳои оянда.